Ассалому алайкум бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Мо дар мошинбозори шаҳри Душанбе қарор дорем. Имрӯз якшанбе 16 август. Бародарои азиз, навора то охирша тамошо кунед. Мошинои гуфтагии шуморо иншоалло чанд қайд тонистем ба навор гирифтагием. Бародаро, лайк монданро фаромӯш накунед. Шахсоне ки меҳмоне дар канали мо, обуна шавед ва зангула пахш кунед. Кемри бачаҳо 2009 солаш, объем моториш 2.5, бензини холӣ. Ҳуҷҷат чанд қад дора гуфти ака? 10 моҳи дига ҳуҷҷат дора мошин. Ходовой мотор созай. Аз худша намедона, хай, саломата. Алиши нестай мошин. Чор электро, сиденье лифтай, мультирулай, коробка автомат, климат контролай, чӣ надорад? Калитош нест, пробег шабини, люк нест. Нарх чанд ай? 110. Ҷойши ча ё кубо? Ҷойши 105. 105 та ҷойши диш бачо. Номери телефон 187 21 48. Чорон дар вилояти Миёна. Номерош қати мега. Чанда номерош? Ҳам хира метавонӣ гуфта чанда? 77 07 номерои мошин. Ин бачаҳое ки мо Toyota Corolla Verso пурсида буданд, як тарафтем 2007 солаш, объем мотораш 1.8, вагонаи мошин таи навес, налоно навай, бензини холӣ, европекай, салон латай, тозак, чор электро, хай, калитош нест, пробег шабини, мультирул, старт-стопай, климат контрол, коробка механикай, мультирул, люк надора, 75 000 нархш. Номери телефонаш. Номеро чанд ака? 92 600 600 чанд? 78 23. Ну. Opel Zafira бачо 2008 объем моториш 1.8 16 Экотек, балону нав, ҳуҷҷат як сола, бензин, салон хайна бачо. Як даст гаштаги ака, як даст мегарда, як даст гаштаги. Расходаш чанд тай ба бензин? Электро 9 литр расход мега. 245 000 пробег, мультирул, коробка механик, климат контролай, борт компютер. Хеле дилнуш бачо. Ходовой мотор соза ака? Чанд сумай? Ходовой мотор соза 63 000 нархиш. Номери телефон 185 54 29 26 бачо, занг занед, бо сабр мешавад. Моторша съёмка кунем. Экотек. Как гузарем. Рангиш кабучай. Астради бачо 98 солаш, 1.6 простой. Газ дора, газ дора, газ бензин. Ҳуҷҷат надора мошин, ҳардиш хати мегарда. Дар қафо маҳкам буда. 90 мегарда мошин, дар простой. 364 0 пробег, ходовой мотор созай, кондиционер кор мекунад, коробка механикай. Люк надора. Чанд сум? 37 000 бо савдо мешавад. Номерои телефон 88 41 388. Ай цена мойка кедисимиш. Нав мойка рафтистек. Ҳолати балонош. Виктора С бачо, бародарам дута доштай. 2003 солаш. 2003 объем моторш 2 цепай. Газ евро 4 дура, ҳуҷҷатҳои асола. Расход чанд та? 8-9 литр расход. То 10 литра, 2 электропакет. Пробег 66, мультирул, коробка механикай. Кондиционер кор мекунад. Чанд сумай? 33 000. 33 000 нархш. Номеро чанд буд? 915 41 дара пушу. 82 52 дара пуш. Дига ишам, дига цвет. Ишам ами сола 2003 объем мотори 2 цепай. Гази евро 3 доштай. Ҳуҷҷатҳо асола. Салону шулатай хай. Иш чанд сум Аҳмад? Нархиш 35 000, 2 электропакет. 299 000 пробег. Мотору, коробка автомат, кондиционер, хай яхай. Суза. Люк надора. 35. 2003. Газ, бензин. Навад шашум сол хеҷбек бачо. Объем 1.6. Газ надора на, ака гуфтӣ? Газу бензина ҳуҷҷат надора. Дутая дигаш рангаш дигар металлика дигариш. Даро простоя 235 000 пробег, кондиционер надора, коробка механика хай. Хида. Люк ҳаста. Чанд сумай? 30 000 нархш. Ҳам номероро бугӯ ака ку. 900 75 97 75 75 97 75. Номерои телефонаш куист. Чашкиёшон созая? Чашкиҳо завод ҳарду. Чашкиҳош созая мега. Хай чун чашкиёшон бозаги. Ай бахлаш гуес ягон чизҳа шади ях дора. Не, тайдига буда. Иш 28 та ака? Иш 28 та. Иш 95 солаш. Хабардар гумш ки чиан юра одаморо ки ҳеҷ пиз накунӣ қатъи овоз. Ҳамашон хизя. Як шашай газ бензин ҳуҷҷат надорад. 28 савдо мешавад. Дар простой 28 савдо мешавад. 339 ҳазор пробег, кондиционер надорад, телевизор дошта, коробка механика люк аст. Мотораш чашкиашон созай мега. Ҳолат техникиш хуб ҳардаш.